рӯзи 31 марти соли ҷорӣ маросими ҷанбасти мусобиқаи кушоди вилоятӣ оид ба футболи хурд миёни кӯдакон ва наврасони солҳои таваллудашон 2009-2010 барои дарёфти ҷоми рӯзномаи хатлон доир гардид. дар маросим иҷозатсупории сармуҳаррири рӯзномаи хатлон Носирҷон Маъмурзода, муовини аввали раиси Федератсияи футболи вилояти Хатлон Исроил Шарипов, раиси шӯрои собиқадорони варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Али Муҳаммад Мирзоев ва устудони собиқадорони футбол иштирок доштанд. нахуст Исроил Шарипов, муовини аввали раиси Федератсияи футболи вилояти Хатлон, суханронӣ намуда ҳамаи ҳозиринро ба маросими ҷанбасти мусобиқаи вилоятӣ шодбош намуд. таъкид дошт, ки дар доираи мусобиқа, ки аз 24 то 31 март идома кард, беш аз 200 футболбози наврас аз вилоят вориди рақобату нерӯсанҷӣ шуда, малакаи варзишии худро такмил доданд. махсус зимни суханронӣ инчунин аз номи раиси Федератсияи футболи вилоят Қурбон Ҳакимзода ба рӯзномаи Хатлон барои ҳамкории судманд, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва саҳмгузорӣ дар рушди футболи кӯдакона сипосномаи Федератсияи футболи Хатлонро тақдим намуд. طبق نقشه کاری فدراسیون فوتبال ولایت خطلون در تعطیل بهاری مکتب بچگان به نقشه گرفته شد که یک مسابقه برای آنها برگزار گردد. خصوصا با دستگیری و سرپرستی روزنامه خطلون فدراسیون فوتبال خطلون مسابقه فوتبال خرد بین کودکان و نورسان تا سن سال 12 در ورزشگاه‌های سنی فدراسیون فوتبال خطلون در شهر باختر مسابقه برگزار گردانید. از رهبریت روزنامه خطلون منتداری خود را بیان میکنیم برای دستگیری و یک جایه برگزار نمودن چنین مسابقه ها. сардабири рӯзномаи Хатлон Носирҷон Маъмурзода қайд карда, дар рӯзҳои таътили баҳории хонандагон доир намудани ин мусобиқа боиси аз корҳои беҳуда парҳез кардан ва бештар ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҷалб шудани садҳо кӯдакону наврасон гардид. мусобиқаи мазкур бо ҳадафи татбиқи барномаи давлатии рушди футбол барои солҳои 2026 ва барномаи рушди футбол дар деҳот барои солҳои 2021-2024 роҳандозӣ шудааст. моъмин баъд низ ҳамкориҳоро бо Федератсияи футболи вилоят вусъат бахшида барои ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш ва дастгирии ҳаматарафаи онҳо кӯшиш мекунем. аз ин баъд ният дорем, ки ҳар сол чунин мусобиқаҳоро миёни наврасону ҷавонон ташкилу баргузор намоем. идома дод Носирҷон Маъмурзода. Федератсияи футболи вилояти Хатлон бо ҳамкорӣ бо рӯзномаи Хатлон дар вилояти Хатлон мусобиқаи кушоди вилоятиро ба роҳ андохтанд. рӯзномаи Хатлон якумин бор шуда ин мусобиқаи футболи хурдро байни кӯдакон сарпарастии ин мусобиқаро ба уҳда гирифтааст, ки ба рӯзномаи Хатлон Федератсияи футболи вилояти Хатлон изҳори миннатдории худро баён менамояд. мо мехоҳем, ки бисёр на танҳо рӯзномаи Хатлон бисёр ташкилоту муассисаҳо ба гузарондани чунин мусобиқаҳо, ба гузарондани на танҳо футбол, яъне ки ба дигар намуди варзиш саҳми худро гузоранд. дар ин мусобиқа 14 даста дар 3 гурӯҳ озмоӣ карда, дар натиҷа соҳиби зинаи аввал дастаи ҷавонон яги шаҳри Бохтар, ҷоизадори мақоми дуюм тими Арали ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ ва ҷои сеюмро дастаи Хатлондии маркази вилоят соҳиб гашта, ба ҷом, медалҳои тилло, нуқра биринҷӣ ва мукофоту дипломҳо сарфароз гардонида шуданд. мо аз байни 14 даста ғолиб омадем ва дастаҳоро бо ҳисоби баланд буридем. ман аз замин ташкилкунандаҳои футбол хеле миннатдорам ва дар оянда мехоҳем парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро боло бардорем. ман ташаккур мекунам ба рӯзномаи Хатлон, ки чунин мусобиқаҳоро барои мо ташкил намуданд. бояд қайд намуд, ки мусобиқаи кушоди вилоятӣ оид ба футболи хурд байни кӯдакону наврасони солҳои таваллудашон 2009-2010 ба гиромидошти хотири мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Ризаматов бахшида шуда буд.